ЕВРО 2024 хело ҳам шурӯи ҷолиб дорад. ҳанӯз чанд бозӣ гузашт, вале мусобиқа мухлисонро ба пуррагӣ хушҳол намуда истодааст. яъне ҳоло марҳилаи гурӯҳӣ ба анҷом нарасида, мо шоҳиди голҳои фантастикӣ, фазои олӣ ва шикасти рекордҳо шудаем. имрӯз бошад маҳз аз он рекордҳо ба шумо сухан мекунем. ЕВРО 2024 ба ҳамоии беҳтарин мунтахабҳои қораи Аврупо барои қаҳрамонӣ. Олмон ба ҳайси мизбон ғалабаҳои паюпайро соҳиб шуда истодааст ва ин ҷо дигарон низ азми қаҳрамонӣ доранду таслим шуданӣ нестанд. тамошои бозиёро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон, пардохт аз тамоми гӯшаоканори дунё ва муҳимтар аз ҳама, барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TAJFUT. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, тезтарин гол дар таърих. дар бозии байни мунтахабҳои Италия ва Албания Надим Бажрамӣ ҳанӯз дар сонияи 23-ум гол ба самар расонида буд. Он гол ба китоби рекордҳо шомил шуду тезтарин дар таърихи ЕВРО ба ҳисоб меравад. Албания рақобатро бо ҳисоби 2-1 бохт, вале шоми фаромӯшнашаванда ва рекорди олӣ бар нафъи ин мунтахаб гашт. дуюм, ҷавонтарин бозингар ва ассисткор. Вақте Ламин Ямал дар бозии нахусти Испания муқобили Хорватия ба майдон баромад, ӯ ҷавонтарин бозингари дар ЕВРО иштирок карда гашт, ки 16 солу 338 рӯз дошт. Ямал ҳамзамон боз як рекорди дигарро дар дебюташ дар ЕВРО ба қайд гирифт. ӯ ба голи задаи Карвахал пеш аз танаффус ассист кард, ки ӯро ҷавонтарин бозингари ассисткор дар таърихи ЕВРО намуд. сеюм, бозингари солхӯрдатарин. Пепе дар бозии аввалини Португалия муқобили Чехия ба майдон баромад, ки сину солаш ба 41 солу 113 рӯз баробар мебошад. ин ҳунарнамоӣ ӯро солхӯрдатарин футболбоз дар тамоми таърихи ЕВРО гардонид ва онҳо рақобатро бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуданд. оиди ғалаба ки гуфтем, чорум, ғалабаи калонтарин дар бозии кушодашавии мусобиқа. Мизбонон мунтахаби Олмон Шотландияро бо ҳисоби 5-1 дар бозии кушодашавӣ шикаст доданд ва ин ғалаба аз ҷиҳати ҳисоби дидор бузургтарин дар бозии кушодашавии ЕВРО маҳсуб мешавад. он бозӣ ҳамзамон ягона бозии қавитарини олмониҳо дар ЕВРО мебошад. панҷум, ҷавонтарин голзанҳо. дар бозӣ бо Шотландия Флориан Вирц ва Мусиала, ки ҳарду 21 сол доранд, аз сафи Олмон гол заданд. ин бори нахуст аст, ки футболбозони 21 сола ё ҷавонтар аз он дар як бозӣ ба голзанӣ даст ёфтаанд. ҳамзамон дар бозии Туркия бо Гурҷистон Арда Гюллер голи зебоиро ба самар расониду дар бозии дебютияш номашро дар таърих навишт. оиди бозингарони ҷавон ки гуфтем, шашум, Ҷуд Беллингем. Беллингем дар бозӣ бо Сербия дар ҳайати асосӣ роҳ ёфта буд ва ӯ ҳамзамон ягона футболбози аврупоие шуд, ки дар 3 мусобиқа то 21 солагӣ иштирок кардааст. ӯ дар ЕВРО 2020, ҷоми ҷаҳонии соли 2022 ва ЕВРО 2024 дар синни 20 солагию 353 рӯзагӣ иштирок варзид. ҷуд ҳамзамон ба голзанӣ даст ёфту ягона бозингари англис гардид, ки дар ЕВРО ва ҷоми ҷаҳон барои мунтахабаш таъсиррасон шудааст. вақте ӯ дар ҷоми ҷаҳон гол зад, дар Боруссия Дортмунд баромад мекард ва ҳоло бошад дар Испания дар сафи Реал Мадрид мебошад. ҷавони рекордшикан. ҳафтум, аз ҳама камтар гол сар доданд. он бозии муқобили Сербия 1-0 ба фоидаи Англия ба охир расид. ҳамин тариқ Англия аввалин дастае шуд, ки дар 5 бозии марҳилаи гурӯҳии ЕВРО дар таърихаш аз ҳама камтар гол сар додааст. ҳаштум, пасҳои олӣ. дар бозии якуми Дания муқобили Словения Андреас Кристенсен 89 пас додааст, ки ҳамааш дақиқ буданд. ин рекорди пасҳои дақиқ аз нав навишта шуд, ки 100% дар як бозӣ дар кулли таърихи ЕВРОро ташкил медиҳад. ҳамзамон Кросс низ рекорди пасҳоро шикаст, ки дар як дидор 101 пасаш аз 102 дақиқ иҷро шудааст. ин нишондоди легендаи Реалро ба 99% мерасонад. боз кадом рекордҳои шикаста шуд, ки мо қайд накардем? ҳатман дар комментария қайд кунед ва наводҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.